роҳи автомобилгарди Роғун оби гарм Нуробод, масири пурхатар бо хотироти гарону андӯҳгин, ҷодаи ноҳамвору борик дар синаи кӯҳҳои сарбафалак ва канори дарёи пурҷӯшу хуруш, садамаҳои зиёди нақлиётӣ, ашки ҷонкоҳи наздикони ба фалокат дучор гашта акнун зери об монда моли таърих гаштанд. хавфу хатар ва яъсу ноумедӣ ба фаромӯшӣ рафт. бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва бо ташаббусу сиёсати дурбинонаи фарзанди бароманди миллати тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 7 июни соли 2021 ба сохтмони роҳи мошингарди Роғун оби гарм Нуробод оғози расмӣ бахшида шуд. имрӯз мо яке аз лоиҳаҳои бузурги бунёди роҳи Роғун оби гарм Нурободро ки яке аз қисмҳои муҳими нақшаҳои созандаи ҳукумати мамлакат доир ба рушди ноҳияҳои водии Рашт ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон оғоз намудем. лоиҳаи мазкур идомаи иқдомоти давлату ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон мебошад. лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Роғун оби гарм Нуробод аз 3 марҳила иборат буда, марҳилаи якуми он роҳи асосии оби гарм Таги Камар масофаи 32 километрро ташкил медиҳад. дар ин марҳила сохтмони нақбҳои Орионо бо дарозии 1.6 километр ва Ваҳдат бо 1.7 километр, бунёди 5 пули нав,
таҷдиди як пул, 28 истгоҳ роҳҳои пиёдагард бо масоҳати 14860 метри мураббаъ ва гузоштани аломатҳои роҳ бо дарозии 102.5 километр пешбинӣ шуда буд. марҳилаи дуюми лоиҳа аз 44.1 километр роҳи асосии Тагикамар Нуробод ва аз 45 километр роҳи байнидеҳавӣ иборат буда ба роҳи нави асосӣ пайваст мешавад. дар ин қитъаи роҳ сохтмони нақби 35-солагии Истиқлол бо дарозии 2.6 километр 6 пули нав, таъмир ва таҷдиди як пули мавҷуда, як пули минтақавӣ, 54 истгоҳ пиёдароҳ бо масоҳати 27312 метри мураббаъ ва нишонагузории 107.2 километр роҳ ба нақша гирифта шуд. марҳилаи сеюми лоиҳаро бошад сохтмони пули бузург бо дарозии 920 метр ки дарозтарин дар Тоҷикистон хоҳад буд ташкил медиҳад. дар доираи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Роғун-Обигар Нуробод беш аз 70 километр роҳҳои маҳаллӣ низ бунёду навсозӣ гардид. این خیلی راه نبود. ما بیشتر آرزو میکنیم که بینیم. در حقیقت با تشبث جناب عالی ما صاحبی این خیلی شهرهایی بزرگ شدیم. به یگان ممانعت سفر میکنیم، به شهر میریم، میاییم. تشکر بیان میکنیم به جناب عالی. راه در فصل زمستان ما در 4 ساعت 5 ساعت روزه میشید که هفته ها راه محکم میشید. ما به مرکز پایتخت رفته رسیدن نمیتونستیم. امروز باشه انم شکرانه استقلالیت و وحدت ملی میکنیم که این نعمت بی‌بها را برای ساکنان ناحیه نورآباد از جمله جماعت سفید چشمه که غمخواری پدرانه پیشوای معظم ملت است که انا همین پیشروی را غمخواری را برای ساکنان همین منطقه کرده شده است. حاضر باشد با مرکز پایتخت ما در 2 ساعت یا که 2.5 ساعت رفته میرسیم. طول 10 سال است که با مسافرکشی خطسیر نورآباد دوشنبه مشغولیم. در سالهای گذشته ما به نهایت در راه با مشکل‌های زیاد دچار می‌شدیم. فرآمدن یرج، ترمه و راه‌های ناهموار بودند که برای رسیدن به مرکز ناحیه به ما خلل‌های زیاد می‌رساند و به واسطه‌های نقلیات تez ویران می‌شدند و تعمیر طلب می‌شدند. و امروز شکرانه از دوران استقلالیت و پیشروی ملت میکنیم که با ما چنین شاهراه اهمیت بین المللی داشته ساخته به استفاده دادند که ما رانندگان با این راه آزادانه به مرکز شهر و پایتخت جمهوری رفته و یگان خیلی مانعیت دچار نمیشویم. شیخ سعدی بزرگوار چنین سخن خوبی دارد که میگوید که عبادت بجز خدمت خلق نیست، با جامه و سجاده و دلق نیست. ببینید که خدمت های امروزی سرور ملت، پیشوای معظم ملت نه فقط در سطح محلی و در سطح جمهوری بلکه در سطح جهانی معلوم گشته است. ما از آن شاد و خرم هستیم که راه محلی آن طرف ایستاد. امروزها شاهراه بزرگ ابریشم تاریخی ما بنیاد گشت. این هم در تاریخ و در اصالت ملی ما یکی از تمدن‌های بزرگ به حساب می رود. زیرا زمانی می رسد که می گویند که در زمان عهد این ابرمرد بزرگ پیشوای معظم ملت شاهراه بزرگ ابریشم از سر نو احیا گشت. در راه کهنه که ما را به دوشنبه می رساند یک منطقه بود با نام کبودجر که در یک سال 10 تا 20 کس را به کوه مرگ می کشید از سبب ناجور بودن در زمستان سنگریز بودنش. امروز ما از این بنبست خلاص شدیم. در راه سفر میکنیم که راه نهایت منفرش زیبا، حتی در منطقه زیبا هست. در هر یک کیلومتر پس جایهای دمگیری انسانها فراهم آورده شده است و مردم در آن فرآمده استراحت میکنند، با سفر خود را دوام میدهند. лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Роғун-Обигарм Нуробод 86 километр, яъне аз километри 72 то 158 шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Лахш Қарамиғро фаро мегирад. ҷараёни корҳои сохтмону навсозии инфрасохтори роҳу нақлиёт дар ин шоҳроҳи байналмилалӣ
бо дастгирии шарикони рушд ҳанӯз соли 2005 оғоз гардида дар доираи лоиҳаҳои сармоягузорӣ беш аз 310 километр роҳи дорои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва 138 километр роҳи маҳаллӣ сохта мавриди истифода қарор гирифта буд. бо дар назардошти аҳамияти бузурги инфраструктураи коммуникатсионӣ барои ноҳияҳои дурдаст мо роҳи байналмилалии душанбеи лағш карамикро бунёд карда рафтуомади мусофирон ва ҳамлу нақли молу маҳсулотро ба якчанд ноҳияҳо аз ҷумла ноҳияи лағш хеле осон намудем. татбиқи пурраи лоиҳаи бунёди роҳи мошингарди сайрон карамик ва қитъаи обигар нуробод имкон медиҳад ки тавассути он рафтуомади одамон ва ҳамлу нақли молу маҳсулот ба маротиб афзоиш ёбад. мо роҳсозон кӯшиш ба харҷ додем ки сохтмони лоиҳаи обигар нуробод бо сатҳу сифати аъло ба анҷом расад. миннатдории самимии тамоми муҳандисону роҳсозонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки барои сохтмони чунин лоиҳаи бузург роҳи обигар нуробод ки аҳамияти байналмилалӣ дорад, мо муҳандисон ва кормандони маҳаллӣ дар ин лоиҳа кор ва фаъолият кардем ва бо кор ва маоши хуб таъмин шудем. мо солҳои пеш бисёр дар роҳ рафтан ба шаҳри душанбе азобҳо мекашидем, аз ҷумла дар даврони донишҷӯӣ. ҳоло бошад шукронаи тинҷию оромии сулҳусуботи кишвар ки чунин роҳҳои зебо барои мо сохтанд ва бори дигар миннатдоргии худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем. ҳамин хизматҳои софдилонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат моро ҷавононро водор менамояд ки ҳарчи қудрат ва кӯшишҳое ки дорем барои ободии кишвар, ободии мамлакат саҳми худро гузорем ва боз ҳам тоҷикистони азизи мо гулгуншукуфон гардад. як минтақаи дурдасти кӯҳистонро ба як гулистон тартиб дод. дар фаслҳои зимистон ин бениҳоят кори вазмин буд. маводи хӯрока барои мардум зарур таги ҳафтаҳо дар роҳ мемонданд. дар натиҷаи хамбидани селу селпораву тармаву барфу дигар чизҳо. шукрона аз он мекунем бо ташаббуси роҳбари давлатамон муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон ҳамаи ин мушкилиҳо аз сари мардум дур гаштанд ва мардум шукронаи ин давлат, ин миллат ва ин роҳбари пурқудратро медонанд. мо албатта инро ҳеҷ кас ин мардум аз ёд намебаронад ва ин дар таърих хоҳад монд. 100 000 шукронаи тинҷию амонӣ, шукронаи пешвои миллат, ин раҳрӯ ободӣ хушнудӣ бибин. Шабу рӯз шукрона ки мо камай. Солҳои пеш ба Душанбе мерафтем, дар 5 соат 6 соат мерафтем. ҳозир ҳамин пуштаки хона мерасувор мешавем, дар 1 соат дар Душанбе мерасем. бунёди қитъаи роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод низ мисли қитъаҳои дигар тибқи стандартҳои ҷаҳонӣ баромонда шуда ба пайвастани қитъаҳои дигари шоҳроҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ ба маротиб зиёд гардидани ҳамлу нақли мусофирон, молу маҳсулот ва рафту омади боз ҳам беҳтару бехатари аҳолии ноҳияҳои Водии Рашт ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо маркази кишвар мегардад. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарии ҳаракат ва тавсеяи робитаҳои байналмилалӣ, рушди сайёҳӣ, инчунин дар доираи татбиқи он фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва бо ҳамин роҳ баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони Водии Рашт ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. яъне роҳ бо сатҳу сифати беҳтарини ҷаҳонӣ бунёд гардида рафту омади мусофирон ва ҳамлу нақли мол тавассути он дар 4 фасли сол таъмин карда мешавад ва барои робита бо кишварҳои хориҷӣ имконияту шароити муосир муҳайё карда шуд. корҳои соҳаи инфраструктурии роҳу нақлиёт анҷом дода шуда имконият фароҳам оварданд ки мавқеи тоҷикистон дар радбандии ҷаҳонии сифати роҳҳо ки ҳамасола аз ҷониби таҳқиқоти байналмилалӣ ҳисоботи ҷаҳонии рақобатнокӣ гузаронида мешавад, дар зарфи 2 соли охир 20 зинда беҳтар гардида. тибқи арзёбии форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар байни 141 давлати ба таҳқиқот фаро гирифта шуда зинаи 50-ро ишғол намуд. ҳадафи мо аз бунёди инфраструктураи нақлиётӣ дар минтақаи Рашт аз он иборат аст ки рушди соҳаҳои мухталифи ноҳияҳои водӣ ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро
аз тариқи роҳи алтернативӣ таъмин намуда дар ин замина даҳо ҳазор ҷойи кории нав таъсис намоем ва сатҳу сифати зиндагии мардумро боз ҳам баланд бардорем. дар назар бояд дошт ки ин роҳ барои садсолаҳо бунёд мешавад. дар масири роғун обигарм нуробод дар минтақаҳои баландкӯҳ роҳ то ҳадди зарурӣ паст ва паҳноияш васеъ карда шуд ки ин тадбир ба хотири таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар тамоми фасли сол амалӣ гардид. таҷдид ва навсозии ин роҳ шароитеро фароҳам овард ки шаҳрвандони маҳаллӣ дар баробари соҳиби ҷойи кори мувофиқ ва маоши баланд гардидан инчунин дар обод намудани ватани хеш саҳми арзандаи худро гузоштанд. роҳи автомобилгарди роғун обигарм нуробод аз ду хатти ҳаракат иборат буда паҳноии стандартии он аз 12 то 15 метр ва канораҳои ду тараф ба 2,5 метр баробар гардонида шуд. қисмати мунфаршсозии роҳи мошингард бошад 7-10 метрро дар бар гирифта он ба категорияи сеюми роҳсозӣ мутобиқ гардонида шуд.
ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар масири Роғун Обигарм Нуробод таҳти назорати бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошт. ба хотири вусъати корҳои сохтмонӣ ба талаботи замон бунёд намудани ин масири пураҳамият ва аз мушкилот раҳоӣ бахшидани мардум, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 9 августи соли 2023 ва 11 сентябри соли 2024 аз рафти корҳои сохтмонӣ дар ин ҷодда боздид ба амал оварданд. сохтмони қисмати роҳи автомобилгарди даромадгоҳи шаҳри Роғун ки дарозии он аз рӯи лоиҳа 11 километрро ташкил медиҳад, соли 2021 бо супориш ва дастгириҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардид. таҷдид ва навсозии роҳи мазкур дар доираи лоиҳаи сохтмони роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод марҳилаи якум амалӣ шуд. роҳ бо ду хати ҳаракати паҳноияш 8-12 метра сохта шуда, мувофиқи лоиҳа навсозии як пули мавҷуда бо дарозии беш аз 50 метр, сохтмони 11 қубури обгузар, насби ҷӯйборҳои обпартои оҳану бетонӣ, заҳбурҳои обкашӣ ва дигар корҳои роҳсозӣ ба анҷом расонида шуд. сохтмони роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод аз ҷумлаи бузургтарин иқдому ташаббус ва шоҳкориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки натиҷаи некро ба бор овард. ин масир чун дигар роҳҳои ноҳамвору душворгузари ҳудуди кишвар дар заминаи таваҷҷӯҳ ва нигоҳи ояндасози сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз ба яке аз зеботарин шоҳроҳ дар Тоҷикистон табдил ёфтааст. то замони бунёд ва навсозии роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод ҳаракат дар ин масир бо гузашти ҳар лаҳза ҳаёту зиндагии мардумро зери бузургтарин хатарҳо қарор медод. мушкилтарин минтақаҳо дар масири Обигарм Нуробод ин мавзеи Кабуҷар аст. Кабуҷар роҳи кӯҳӣ буда ҳангоми ҳаракат аз лиҳози хусусиятҳои ҷуғрофӣ ва иқлимӣ хатарҳои зиёд дошт. лағжиши ногаҳонии замин ва сангу кӯҳпора аз ҷумлаи ҳолатҳои мушкил дар мавзеи Кабуҷар буда нигаронии иштирокчиёни ҳаракат дар ин масирро бештар менамуд. ин мушкил солҳо боз мардуми Водии Рашт ва сайёҳону меҳмононро азият медод. ҳеҷ як нафар дар ҳоли гузариш аз ин ҷодаи кӯҳӣ ва дорои хавфу хатарҳои зиёд дар Кабуҷар умеди бидуни хатар расидан ба манзили зисти худро надоштанд. мардуми Водии Рашт ҳолатҳои хатарбори зиёдеро ёд меоваранд. борик будани роҳ ки фосилаи хеле наздик ба нишебиҳои кӯҳӣ буд, мусофирону ронандагон борҳо дучори ҳодисаҳои нохуш гаштаанд. фарорасии фасли сармо ва ноустувории обу ҳаво ҳаракат дар масири Кабуҷарро ба пуррагӣ қатъ намуда, дар қисмати бештари ҳолатҳо боиси дастрасӣ надоштани сокинон ба маводи ғизоӣ мегардид. вазъи садамавии роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод ба рушди соҳаи кишоварзӣ, илму маориф, тандурустӣ, даромади молии сокинон ва дар маҷмӯъ ба ҳама самту соҳаҳои хоҷагии халқ дар Водии Рашт таъсир мегузошт. хоҷагидорону деҳқонон наметавонистанд
ки ҳосили аз заминҳои кишт ҷамъовардаи худро сари вақт ба бозорҳои минтақаҳои дигари кишвар ворид намоянд. қисмати бештари ҳосили ба даст омада талаф меёфт. мушкили ҳаракат дар масири Роғун Обигарм Нуробод ки таъсир ба ҳаёт ва рушди зиндагии мардуми Водии Раштро бо гузашти ҳар сол афзун менамуд, дар заминаи ба роҳ мондани чораву тадбирҳои муассир аз ҷониби пешвои раъиятпарвар муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон имрӯз ба пуррагӣ бартараф гардид. хатарҳои ҷиддӣ ба ҳаёту саломатии ронандагону мусофирон, норасоии маводи ғизоӣ дар мавсими боронгарӣ, талафоти ҳосили аз заминҳои кишт ҷамъоваришудаи аҳли заҳмат, монеаҳо дар роҳи донишандӯзии хонандагон ва дигар ташвишу нигаронии сокинон имрӯз танҳо дар хотирот мондааст. мардуми мо маҳсулотҳои хоҷагидории худро наздики шоҳрҳо бароварда ба хориҷиҳо ва баънам мардуме ки ба сӯи шаҳри Душанбе сафар мекунанд мефурӯшанд. бояд шукргузор бошем аз давлати ҳокумати имрӯза, аз пешвои муаззами миллат. пештар мо ҳаме ғалат, дона, мева, ҳаме чизое ки мо дар ҳаме маҳалламон доштем, ҳамаи исриф мешид. аз сабабе ки мо раҳ надоштем, сиёб набуд, ба ягон ҷо бурда наметунистем, ғалоғои мо исриф мешид, халқи мо камтар изолат мекашид. мо ба пешвои миллат ташаккур мегӯем ки ин ҳамин раҳра кардааст, ина чӣ хел раҳи базеб, чӣ хел свето, чӣ хел мо ҳозир ҳамин тамоми чизомона бор мекунем, ба шаҳри Душанбе мебарем, мефурӯшем. ақбақай баҳр 1 метр 1 километр мезад. ақбақати меравтем, касалиёмон қим буд, рафту маълум қим буд. ҳозир шароит нақс шид. ҷаноб мисол хизматҳои нақс кард, мисол ба халқ роҳу рӯ ҳама тенҷӣ шид, омунӣ шид. мерем мебинем тахшурина мисол раҳу рӯ дамуне мисол ҷои чи рост каги мошиноро таъмин мени бомезгари бомерай ҳама роҳу рӯ рост. самараи меваи истиқлоле ки мо алҳол ин ободӣ, ин хушбахтиву ин пешравиро дар ин минтақа мебинем. мехостем ки ягон бор ё ягон халтаорд мебиёрем, бисёр мушкил буд барои мо. техникаҳорам кам мерафтанд меомаданд. имрӯз ин мушкилӣ аз байн рафт. албатта шукронаи ин неъмате ки алҳол мо дида истодаем, ин як нишонаи ободии ин диёр аст ва ҳеҷ кас умеде надошт ки дар ҳамин минтақа шоҳрои ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мешавад, ки ин албатта ин як афсона буд дар он давра. мо алҳол шукрона мекунем, ҳамаи мардум сокиное ки дар ҳамин минтақа зиндагӣ доранд шукрона мекунанд. дар муддати 4 соли сокино дар ҳамин роҳ кор карданд, бо зиндагишон дигаргун шид. ин роҳҳоро афсона бар ин орзу мекарданд мардум. ҳозир ин роҳ ба дараҷаи олӣ, ягон камбудӣ дар зиндагии мардум дар як ноҳияи Нуробод, тамоми республика, дар ҳамин сохтмоно, роҳсозӣ, хонасозӣ, тамоми мактабо, шукронаи ҳамин роҳбар, шукронаи ҳамин истиқлолият, шароитҳоро барои мо муҳайё кардааст ҳамин ҷаноби олӣ. ина фарзандо дар тамоми давлате бихоҳӣ мерай мехонӣ, бунёди роҳ барои Водии Рашт ай ҳама беҳтарин чизай, барое ки тамоми намуди маҳсулот муна ай дари хунаму ба кадом нуқтаи рӯи дунёро бихоҳем метунем мефурӯшем, меоянд ай дари хунаму мехаранд мебаранд. аҳамият ва зарурати роҳҳои мутобиқ ба меъёру талабот дар рушди иқтисоди давлатдорӣ ва таъмини рӯзгори шоистаи шаҳрвандонро ҳукумати кишвар ба инобат гирифта, баромадан аз бунбасти коммуникатсиониро яке аз ҳадафҳои стратегӣ қарор дода, баҳри расидан ба ин ҳадафи стратегӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистони соҳибистиқлол имкониятҳо марҳила ба марҳила мақсаднок истифода ва амалӣ шуданд. бунёди роҳу пул ва нақдҳои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта боис ба пайвандии минтақаҳо, огоҳ будан аз ҳолу рӯзгори наздикон, гардиши молу маҳсулот ва сатҳи баланди зиндагии мардум гардид. дигар аз он хавфу хатарҳо дар роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод нишоне набуда, ронандагону мусофирон бо шукргузорӣ аз суботу пешрафтҳои рӯзафзуни ватан дар чунин як роҳи мунфаршу ҳамвор сафарҳои хешро анҷом медиҳанд. ин ҳама маҳсул ва самараи ташаббусу талошҳои хастанопазири фарзанди фарзонаи миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон
ва иттиҳоду сарҷамъии миллати тоҷик бо ҷонибдорӣ аз сиёсати муваффақонаву дурбинонаи сарвари худ мебошад. роҳ дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар муҳлати муайян ва ҷавобгӯи талаботи стандартҳои роҳсозии сатҳи байналмилалӣ бунёд карда шуд. роҳи Роғун Обигарм Нуробод дар шарқи Тоҷикистон ҷойгир буда, пойтахти кишварро бо ноҳияҳои Нуробод, Рашт, Сангвор, Тоҷикобод ва ноҳияи Лахш пайваст намуда, имрӯз аз ҷумлаи зеботарин ҷодаҳои кӯҳӣ дар қаламрави Тоҷикистон маҳсуб меёбад. имрӯза ба гузашта муқоиса мекунем, аз замин то само фарқҳо ҳаст. ҳеҷ кас ростӣ гумон намекард, ки манзараҳо ба ин қадар зудӣ тез тағйир меёбанд. як ҷои нообод имрӯз обод гашта. ҷое ки по монда намегӯфт, имрӯз мошинҳо, техникаҳо мегузаранд. дар як деҳаи бурдасти бо номи Кабутён ё деҳаи таги ҷамоати дуввати Сафедчашма кас гӯё ки манзараи афсонавиро мебинад. ин афсона нест, ин як ҳақиқат аст. ин ҳақиқат аст ки сарвари имрӯзаи кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як ҷои ноободро ба ободиҳо мубаддал гардониданд. роҳ пайвангари дилҳо мегӯянд. аз имрӯ куҷое ки роҳ аст, онҷо ободӣ, онҷо бунёдкорӣ, онҷо ҳамаи он шароитҳои зиндагии шоистае ки барои мардум бояд муҳайё бошад, муҳайё аст. шоҳроҳи Обигарм Нуробод шуда шуд ки имрӯзҳо мардуми минтақаи Рашт ниҳоят хушнуданд аз ин ташаббус, аз ин пешравӣ, аз ин бурдбориҳо ва аз ин комёбиҳои Тоҷикистони азиз таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр изҳори миннатдоригӣ менамоянд ва ин армуғони хубест дар арафаи 34-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. роҳ ки аз минтақаҳои ниҳоят душворгузар, кӯҳӣ минтақаҳое гузашт мекунад ки барои сохтмончиён низ мушкил буд, вале онҳо низ ташаббусҳоро дастгирӣ намуда ҳамаи он корҳои асосиро анҷом доданд, то ин ки роҳ дар стандарт, яъне ки меъёри ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад, ба ҳамин роҳ сохта ба истифода доданд. ташрифи навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Нуробод, ки ҳамзамон бо таҷлили 34-солагии истиқлоли давлатӣ рост меомад, барои мардуми ноҳия рӯйдоди таърихӣ ва фаромӯшнашаванда арзёбӣ мегардад. дар доираи ин сафар роҳи байналмилалии Обигарм Нуробод мавриди истифода қарор гирифт. он шоҳроҳи муҳими стратегӣ, иртиботи бевоситаи сокинонро ба маркази ҷумҳурӣ ва дигар минтақаҳои кишвар пайваст намуда, заминаи мусоид барои рушди иқтисодиёт, савдо ва густариши сайёҳиро фароҳам меорад. то имрӯз мардум барои расидан ба пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳо ба мушкилоти ҷиддӣ дучор мешуданд. на танҳо сафар, балки дастрасӣ ба хизматрасониҳои тиббӣ ва таълимиро низ мушкил месохт. имрӯз бо шарофати ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин мушкилот бартараф шуда, роҳи нав ҳамчун тӯҳфаи арзишманд ба мардуми минтақаи Рашт бахшида шуд. мо ҷавонон ва мо насли нав аст ва мо сокинони саодатманди Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамчун пайравони асили пешвои маҳбубу муаззами миллат бо талошҳои хастанопазири пешвои маҳбубу муаззами миллат ин афсонаҳое ки имрӯз ба ҳақиқат табдил доданд бо чашми нек дида истодем. маҳз ғамхорӣ, таваҷҷӯҳ, иқдомҳои созандаву бунёдкорона дилу нияти поки пешвои маҳбубу муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки ҳар як сокини Тоҷикистони соҳиби истиқлол ин ободиро дар самти созандагиву бунёдкорӣ ва тахту ҳамвори роҳҳо баръало мушоҳида карда истод. нозир аз шаҳраки Обигарм то шаҳри Роғун дар муддати 15-20 дақиқа рафта расида мумкин аст. пеш ин масофаро як-ним соат тай мекардем. ҳатто барои бурда овардани баъзан ҳолат беморон мардум азият мекашиданд. имрӯз мо шукрона мекунем ки чунин роҳҳои замонавӣ
داریم. روی آبیگرم نورآباد سالهای پیش که منطقه کابوجار میگفتن، حاضر در منطقه زیر آب بسیار خطرناک بود. از این طرف گذشتن هم از اون طرف گذشت، مخصوصا در وقتهای بارشات که حتی شمال سخت هم از بالا سنگ می‌رفت. چندین صدها ماشین ها و آدم ها به دریا رفتن. این شهرهایی که حاضر شده شد، روی زمانهایی که در نیم ساعت به نوعه نورآباد برسید. بسیار راههای زیبا زمانهایی. ای وطنداران، وطن آباد کردن سهل نیست. ای وطنداران، وطن آباد کردن سهل نیست. ملک ویران را دینا بنیاد کردن سهل نیست. راهسازی در وطن محنت تقاضا می کند، زحمت با تیشه فرهاد کردن سهل نیست. آره این کاری سهل نیست. این راهسازی اینها یک مشقت، این همه این تلاش ها و محنت ها و زحمت های اساسگاری صلح و وحدت ملی باعث گردید که امروز ما صاحب چنین شاهراهای زیبا گردیم.
устувории сулҳу субот, ваҳдату ягонагӣ, пешрафт, гардиши савдо, таҳвили молу маҳсулот ва ташаккули муҳимтарин самтҳои хоҷагии халқ аз ҳолати хуби роҳҳо вобастагӣ амиқ дорад. вазъи хуби роҳҳо метавонад дар тақвияти дӯстиву бародарӣ ва устувор нигоҳ доштани он заминаҳои воқеӣ гузорад. зиндагӣ бо саодати мардум ва дастрасӣ ба ҳама намуди хизматрасониҳо аз ҳаракат дар масири бидуни хатар вобастагии зиёд дорад. роҳҳо дар расидан ба рӯзгори хушу зиндагии амни шаҳрвандон нақши шоиста дошта, ҳама пешрафту шукуфоӣ ва ноил шудан ба ҳадафу нақшаҳои ояндасоз аз ҳолати хуби онҳо вобастагӣ дорад. зеро роҳҳо шоҳрагҳои пешрафт ва тараққиёт дар ҳама самту соҳаҳо дониста мешавад. хушбахтона миллати тоҷик бо иттиҳоду сарҷамъӣ таҳти роҳнамоиҳои абармарди майдони сиёсат, фарзанди бароманди миллат, сарвари маҳбуби кишвар муҳтарам эмомалираҳмон аз шаҳди истиқлолу ваҳдати комил баҳраманд гашта, бо азму иродаи қавӣ дар роҳи бунёди тоҷикистони навин гомҳои устувор мениҳанд, ки ҳамаи инро самарест пур аз шукуфоиву дастовар.